Ассалому алайкум, бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Ана шумо тамошо кардесен канали Саудо ТВ оригинала. Имрӯз бардуи азиз 9 июли соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кине ки мада чӣ хеле мошинҳо рӯй кардагиянд. Мерседес Зайчикастай, Daewoo Nexi, Opel Astra G, Toyota Fielder, Opel Vectra A, яъне ки Vectra-ҳои простояко ҳам хеле ҳастай, Hyundai Sonata, Toyota Avalon, Mercedes Sechka ва якта мошини дига ВАЗ 2107 мошини маладиёжни. Ҳамаи мошинҳо арзонанд бардуи азиз. Касе ки пул дорем бешӯяам видеоро то охириша тамошо кунем, боварӣ дорам ки як мошин мехарем. Аммо як дона лайки бепла ба ҳамун дамкрати мошинтон бизанен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписаться кунен, подписаться. бардуи азиз, хаяк навора сар мекунем. Рӯз дар хона шитагия чой хӯрдесам ки як бародар як видеоро рӯй мекуна, мега акай Саудо ТВ амира реклама кардан дар кор рекламаҳои худат киногӣ бадай просмотр мегирад, топ да мерава. Гуфтам гап нест, ака рекламаш мекунам. бардуи азиз, гӯш кунен. Ман маълумотча навистам гирифтам, озима маълумотча гап мезанам. беҳад як мошини раисӣ айда охи. Мерседес Зайчик соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. Мотораш ДВД объёмнияй, солаш 98. бардуи азиз, объёмни мошин тенҷай ухи. коробкаш автомат, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд, балонош 70%, хадавоиш тенҷай, 4 та дар электропакет, кондисионер печкаш кор мекуна, чухолакҳои нав задагия бардуи азиз, монитор задни камера дора барои қафота дидан, сталбаи қафоро нагирида, хулоса монитор задни камера доштай. хулоса бардуи азиз, мошини раисияй, нархша гӯш кунем. бовар ки и хеле мошини арзон ама якум бор дидесам да. нархаш бардуи азиз 43000 сомонӣ. бовар ки пул боша ки бихариш, мошини раисияй 43000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои ҳами бародар ҳарди рақамош ватсап дора. занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Саудо ТВ гирифтам, ба шумо бо арзон мекунам. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони диюм. дӯстони азиз, Daewoo Nexi беҳад мошини арзонаш гуфтесай, срочняям бародар да пул дар кор будай. Daewoo Nexi соли баромадаш 1996, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, мотораш 1.6 литрай, коробкаш механика, хадавоиш созай, балонош 70%, ҳуҷҷатош бучидагия. дӯстони азиз, масъалаи ҳуҷҷат чӣ хати мисол ягон сум арзон мекуна бо. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 17500 сомонӣ мега. 17500 сомонӣ. номерои телефони ака кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанен, бо арзон мекунанд. дӯстони азиз, солаш 96. не ки тозаак хушрӯ будайда мошин. занг бизанен, маслиҳат кунем. бардуи азиз, чӣ мошине ки дар кораи комментарияда бинависен, мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем. бардуи азиз, як мошини камрасходи дига. ин мошина мегири, заправка дар кор нестай. бардуи азиз, мошини фурӯшӣ Suzuki Swift соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.3 литрай. барои чӣ гуфтам заправка дар кор нест? барое ки камрасходе бардуи азиз беҳад бисёр мегарди, безор мешавад гаштана. мотораш 1.3, коробкаш автомат. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дошта, балонош 80%, хадавоиш хай созай, ништияга мошин амиқа мешава. айни ҳол мошин қарор дошта дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 56000 сомонӣ. ина бардуи азиз, бо мегӯем ки Саудо ТВ ту мошинҳои қимат мемонӣ. ина марҳамат. нархи Opel да бовар ки ина марка бигӣ. як ҷурай мошин бизнесорам хатиш камкам мегардам. бардуи азиз, ман ҳам нархи навора медонам бешухӣ. ин мошина дисем бардуи азиз, нарша гарени арзон гуфтисай.
Opel Astra G солаш 2001 ин нархода 98-99 мегирӣ, не ки 2001 гӯш кунед чанд сум гуфтисай. Хоб бардои азиз, Opel Astra G солаш 2001 сӯзишвориш бензин газ, моторош 1.6 коробкаш механика. Сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон Toyota боша болои сум метавон ё ягон Camry D боша болои пул метавон гуфтагия дӯстони азиз. Ягон кас мақсад ягон Toyota дошта бошен ё Camry D алиш мекунад бародар мақсад болои пул медодай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархи мошин 55000 сомонӣ. Бача бигина. کسی 5 میلیون تماشا کیسه کو کامنتار دادن ایشون بردروی عزیز هسته آدمی که 5 میلیون تماشا کنه. بردروی عزیز تویوتا فیلدر به حد ماشینای خوب آنی که شدی خشو تویوتا فیلدر سالش 2007 سوزشوارش بنزین موتورش بردروی عزیز 1.8 ای. مقصد کشیشش زور میشوده 1.8. انا коробкаш автомат бардруи азиз ранги серебристи мотор 1.8 хеле ки гуфтам асои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. бардруи азиз мошин ана беҳад қай состояниш хушрӯ мисол фасон ягон камбудӣ набудай. мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 78000 сомонӣ. занг бизанед маслиҳат кунед. не ки числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша ба занг бизанед бардруи азиз. касе дар видеоҳои ман намерава подписатсия кунед, видеои ма шумо да бирава. бардруи азиз бисёр подписатсия кардагӣ нестен, хоҳиш мекунам подписатсияро биҷиқен ки ки ман видео кардам шумо да мерава. раҳмат мегӯям барои дастгиритон. Opel Vectra A соли баромадаш 1994 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моторош 1.6 литр, коробкаш механика. сои мошин гуфтагия ки мошин ҳуҷҷатош то моҳи сентябра дора. мошинхари аниқ занг бизана гуфтагия дӯстони азиз. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, нархи мошин 19000 сомонӣ. ина бардруи азиз мошинча краскаи хушрӯб дане ки краскаи сирхи фасон. касе бигира бурд мекуна. бовар кай мошино як вақт популярни буданд, мумкин ҳозиам популярни бошанд. ку комментарда бардруи азиз фикртона бинависен, ҳозиам популярни ҳастанд, нестанд, як вақт неки беҳад популярни буданд. як тағоима дошт ин мошин. хундай саната бардруи азиз солаш 2009 сӯзишвориш гази холӣ гуфтагия, моторош D, коробкаш автомат. сои мошин маълумот додагия ки мошин срочно фурӯхта мешавад. хадавоиш 80%, салон кожа. бардруи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, нархи мошин 55000 сомонӣ. беҳтарин нархе бовар кунед. боз як хел сидана пирс 50-60 мегане ки нигаҳ кунед ки хундаи санатара 55000 сомонӣ гуфтисай. қанта бизане ки яка. бардруи азиз агар ин мошина ҳай кунӣ дига тикова Opel намефора. беҳад мошинои зӯранда, касе ки ҳай кардагия медона. бардруи азиз Toyota Avalon солаш 2007 сӯзишвориш бензин, моторош 3.5, коробкаш автомат. сои мошин гуфтагия ки мошин ана задагӣ надора. солона ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай, мошин транзитай. ана хадавоиш бардруи азиз як камтар кор доштай, коробка моторош да гаранти мету мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 57000 сомонӣ. ана нарх. бардруи азиз чӣ хеле мошина нарша фаҳмиданиян комментарда бинависен. агар мошин интереси набоша просто бинависен ки савду тиҷе гап надорум да гап занид. бардруи азиз навора гӯш кунед. Mercedes Benz бардруи азиз сечка солаш 1994 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моторош 1.8, коробкаш механика. танировка 6 моҳи дига, документош 1 сола, чашкиёш варид надора, кузов тоза, кондитсионер дора мега, 4 та балони нав. ина бардруи азиз 6 моҳ танировка 1 сола ҳуҷҷат доштай. хай созе охи. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 43500 сомонӣ. занг бизанед. гуфтиам бародар ки бачаҳои ёш хай нагӯш кунен. мошини маладиёшдин барои бачаҳои ёш эзинда бошен. бардруи азиз ваз 2107 солаш 2005 солои навшай сӯзишвориш бензин, моторош 1.6, коробкаш механика. сои мошин маълумот додагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. задагӣ пусудагӣ надоштай, хадавоиш хадавои коробка задни мосташ 100% будай. дӯстони азиз, моторош кам масла мехӯрад.
кам кам ташнаи масла будай, кам кам масла мехӯрдай. 4 та баллони нав, салон тоза. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8500 сомонӣ. харидорои аниқ бардорои азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. хайрам хеле бачаё ча иба навори машинҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки машинҳои арзон рӯй кардан ҳаракат кардам чақчақ карда барои шуморо бо мисол нархошро нагуфтам. хай бо чақчақ карда инсони азиз, агар он кас замин хона квартира машин дошта бошед метавонед ки тариқи WhatsApp да ҳамин рақамҳо рӯй кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. ин ҳамин рақамҳои дестем бардорои азиз, фақат дар WhatsApp рӯй кунед. машин дорен, замин дорен, хона дорен, квартира дорен, чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. касеро мефурад хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар поиски YouTube Савдо ТЖ бизанед, хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунед. хаяка. салому алайкум бародаро, апа хоҳарам ками мардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар саф кайшотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. Телефон ТЖ да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписат такин, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бим бародаро, алиши болушум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо доставка бесплатна, лабоҷо 28 шаҳр на вилоят хатм айшотимо бародаро, доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамия.